الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Якояки шуморо, хоҳарони азиз, модарони азиз, бародарону падароне ки хоҳ дар дохили кишварен, хоҳ дар хориҷи кишварен, бори дигар шуморо ба ин рӯзҳои бисёр хайр ва бисёр муборак, ки ин рӯзҳои шарифи моҳи мубораки Рамазон аст, табрик ва таҳният мегӯям ва аз Аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки Худованд ин тоатҳо ва ин ибодатҳоро аз мо ва шумо қабул гардонад ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки майлу хоҳишу таманниётҳое ки шумо дар қалбҳотон дорин, Худованд бо фазлу карамаш ҳосил гардонад ва аз Аллоҳи меҳрубон дуогӯи ӯ ҳастам, ки Худованд ин мушкилот ва ин дард ва ин беморие ки имрӯз саросари олам фаро гирифтааст, аз он ҷумла Тоҷикистони азизи моро ҳам Худованд аз болои ҷумла бандагонат ин бемориро, ин мушкилотро Худои меҳрубон дур бигардонӣ. Касоне ки аз ин беморӣ гузаштанд, Худованд раҳмату мағфиратшон бигардонӣ ва он мақому манзалатеро ки барои онҳо ваъда кардӣ, ки дараҷаи шаҳодат аст, ва ҳамчунон аз файзу аз хайри ин моҳи муборакам онҳо бархурдор мешаванд, Худованд онҳоро ба ин манзалату мақомашон бирасонӣ ва бархурдорашон бигардонӣ ва касоне ки бемор ҳастанд, Худои меҳрубон шифои комилу шифои оҷилшон насиб гардонӣ ва касоне ки имрӯз бемор нестанд, Худои меҳрубон онҳоро бемор магардонӣ ва онҳоро Худои меҳрубон дар паноҳи раҳматат нигаҳбон бошӣ. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин рӯзҳои сахт ва ин соатҳои мушкилро Аллоҳи меҳрубон ба рӯзҳои хайр, ба соатҳои бисёр хуб мубаддал бигардонӣ. Ва Аллоҳи меҳрубон дуогӯи ӯ ҳастем, ки Худованд барои касоне ки имрӯз дини туро таблиғ мекунанд, сухани туро ба гӯши мардум мерасонанд ва барои он касоне ки ин сухани туро гӯш меандозанд ва қабул мекунанд, Худованд ин зумра бандагонат ҳам дар паноҳи раҳмат ва исматат нигаҳбон бошӣ. Худои меҳрубон ин мулки азизи моро, ин Тоҷикистони бисёр маҳбуби моро, Худоё, боз ҳам зебогиша, боз ҳам ободиша, боз ҳам пешрафтша зиёд бигардонӣ ва касоне ки Худои меҳрубон барои ин миллат, барои ин сарзамин меҳнат мекунанд, заҳмат мекашанд, обод мекунанд ва ҳамеша дар ғами ин мардуманд, дар фикри ин миллатанд, Худоё, ҳамагоншонро дар паноҳи раҳмат ва исматат нигаҳбон бошӣ. Ва алалхусус раҳбари давлатам, ки чандин солҳо барои беҳбудии ин мардуму барои ин сарзамин заҳмат кашиданд ва заҳмат кашида истодаанд, Худои меҳрубон ин хизматҳошонам дар номаи аъмолашон нависонда бигардонӣ ва давоми умршонам Худои меҳрубон нек ва хайр бигардонӣ. Бародарони азиз ва хеле гиромӣ, Худо раҳмат кунад Шайх Саъдиро мегуфт: агар бинӣ ки нобинову чоҳ аст, дигар хомӯш биншинӣ гуноҳ аст. Ин азизи Худо мегӯяд, вақте мебинӣ вазъияте ки алалхусус имрӯз омадааст ва мебинӣ баъзе мардум дар ин вазъият ҳақиқатан роҳи нек ва дурустеро ва аз ақлҳошон истифода бурда истодаанд ва ихтиёр карданд, ва касонеро мебинӣ ки дар ин рӯзҳо сарсонанд, саргардонанд. Агар шумо ишора мекунад ба сӯи касоне ки шумо илм дорен, шумо фаҳмиш дорен, шумо дарк дорен, агар дар ин хел ҳолат шумо канораҷӯиро интихоб кунед, шумо хомӯширо интихоб кунед, шумо мардума аз он чизе ки бояд донанд ва бояд бо ҳамон чиз амал кунанд вақте огоҳ накардин, инро ҷаноби Шайхи Саъдӣ мегӯяд, ҳақиқатан ту дар пешгоҳи Худованд гунаҳгор ҳастӣ. Бале, бародарони азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан Худои меҳрубон вақте неъмати илма барои касе метиҳад, неъмати ақла барои касе метиҳад, вақте вай аз илмуш, аз ақлуш барои дигарон агар нарасонад, ҳақиқатан пеши Аллоҳи меҳрубон, пеши бандагони Аллоҳ ин одам гунаҳгор ҳисоб карда мешавад. Худо раҳмат кунад Суфи Аллаёра дар китобаш мегуфт: аждаҳои хуфта дар чоҳе, меравад ҷониби ӯ аъмое, ту ки дида хабар намесозӣ, бо мусулмоният чӣ менозӣ? Вақте мебинӣ ҳақиқатан бандагони Худо эҳтиёҷи ба насиҳати ту доранд, мебинӣ ки мардум ба маслиҳати ту ниёз доранд ва мебинӣ ки мардум ҳақиқатан қадамшон қадами нодурустай, андешаҳошон андешаҳои нодурустай, агар ба шарте ки дар ин ҳолатам ту дастгирӣ накунӣ, барои мардум маслиҳати нек натӣ, ҷаноби Суфи Аллаёр гуфтанд ки ба ҳамин мусалмон будана дигар ҷои нозидан нест. Яъне ҳеҷ гоҳ ту ҳақ надорӣ ки аз ҳамин унвони хеле боло, аз ин неъмати хеле ва хеле бо арзише ки ӯ мусалмонист, ӯ муъминист, мегӯяд ту ҳаққи нозидан надорӣ. Зин лиҳоз бародарони азиз, манам аз ин суханҳои азизони Худо қаблан ки барои шумо гӯшзад кардам, хостам аз донише, аз илме ки бархурдор ҳастам, дар ин рӯзҳои бисёр бисёр вазнин ва мушкил барои шумо маслиҳате доданӣ ҳастам ва барои шумо гӯшзад карданӣ ҳастам, то бародарони азиз дар ин рӯзҳо бояд ки мо чӣ гуна бошем, дар ин рӯзҳо бояд ки мо чӣ корҳоро анҷом диҳем. Зин лиҳоз бисёр аз шумо хоҳиш мекунам, ба Худои меҳрубон қасам, ҳамаи шуморо мо дӯст медорем, ҳамаи шумо барои мо шумо азиз ҳастин. Зин лиҳоз ҳар чизе ки мегӯям ба хотири Худо ҳаст, ҳар чизе ки мегӯям мехоҳам ки шумо аз ӯ пайравӣ кунед, то аз аҷр, аз подош шумо бенасиб нагардед. Бародарони азиз ва гиромӣ, имрӯз дар рӯи олам ба ҳамагони мо маълум аст ки ин дарде ки омад, ин сахтие ки омад, ин беморие ки омад, Тамоми дунёро мебинем, ки фақат ва фақат барои бартараф кардани ин ва барои мардумшона наҷот додан ҳамаи роҳҳоро андеша карда истодаанд, хароҷотҳо карда истодаанд, заҳматҳо кашида истодаанд, то бародарони азиз ва гиромӣ, мардум ба рӯзҳои осудаву нек бирасад. Ҳатто шумо агар ахборҳоро тамошо кунед, интернетҳода агар дохил шавед, фақат ва фақат гап дар гирди ҳамин беморие, ки имрӯз олама фаро гирифтааст, фақат сухан аз ин меравад. Дигар тамоми он барномаҳое, ки қаблан пеш аз ин беморӣ буд, бинед, ки дигар чизе аз ягон давлати дунё шунида намешавад. Фақат ва фақат мо дар гирди ин маслиҳатҳо мешунавем, мо дар гирди ин чораҳоеро, ки ҳар як мулк карда истодаанд, инҳоро мешунавем. Бале, ҳақиқатан имрӯзам ҳар ки дар кадом соҳае ки бошад, барои дур кардан ё барои пеши роҳи ин бемориро гирифтан чораҳо меҷӯянд, хароҷотҳо мекунанд. Ман дар ахбор дидам, ки то 7,5 миллиард евро мамлакатҳо ҷудо карданд, то барои ин беморӣ ваксина созанд, доруе созанд, то мардум аз ин дард наҷот биёбад. Бале, мо ҳам Аллоҳра дуо мекунем, ки Худои меҳрубон барои ин бартараф кардани ин дард, ин мушкилоте, ки имрӯз бародарони мо ранҷи ӯро мекашанд, Худованд барои ин як шифоера, барои ин як табобатера тезтар дарёфт кунану ва мардума аз ин мушкилоту аз ин дард халос кунанд. Бародарони азиз ва гиромӣ, аз он ҷумла дар Тоҷикистони мо ҳам шукри Аллоҳи меҳрубон мекунем, ки имрӯз беморхонаҳое ки дорем ва беморҳое ки дорем, ки бисёри онҳо, бародарон, бо тариқи телефон аз дохили ҳамун беморхонаҳо ва аз нафарҳое, ки сиҳат ёфтанд, бо мо дар тамос мешаванд, аз мо дуо талаб мекунанд ва мо аз ҳоли онҳо мепурсем, аз нигоҳу бини онҳо мепурсем. Шукри Худо, онҳо шукргузорӣ мекунанд, ки шукри Аллоҳи меҳрубон, ки бо ҳамон қадри имкон, бо ҳамон қадре, ки барои бартараф кардани ин дард лозим аст, албатта нигоҳу бин доранд, заҳмати табибҳоро ҳам онҳо пеши назар меоранд. Аз ин лиҳоз, бародарони азиз, бисёр Худованда сипосгузорӣ мекунем. Агарчанде ки дар баробари бартараф кардани ин мушкилот тамоми давлатҳои дунё, бародарои азиз, азият мекашанд, тамоми давлатҳои дунё ҳақиқатан ин мушкилотро эҳсос кардистанд, ки зеро ки ба ин вабо ё ба ин дард мулкҳо, давлатҳо, бародарои азиз, тайёр набуданд ё омодагӣ ҳам надоштанд, ё ҳеҷ кас дар нигоҳу дар назараш ин набуд, ки як дарде меяд, ки ҳар рӯз мақсад дар беморхонаҳо мақсад бемор меоранд ва барои ин қадар бемор ҷой кардан, барои ин қадар бемор табибҳоро омода кардан, барои ин тамоми дунё, бародарои азиз, тайёрию омодагӣ надоштанд. Аз ин лиҳоз, ба ҳар ҳолам ки бошад, вале шукри Худои меҳрубонро мекунем, ки боз ҳамун тавсияҳошону ҳамон далолатҳошонам ҳаст, рақамҳошонам ҳаст, ки мо барои беморро табобат кардан чиҳо карданмон дар кор аст. Хулас, бародарони азиз ва гиромӣ, ман суханеро ки ё маслиҳатеро ки доданӣ ҳастам, ин аст, ки мо, алҳамдулиллоҳ, дар ин Тоҷикистон 99% мардуми ин Тоҷикистони мо мусалмон ҳастанд ва мо, алҳамдулиллоҳи роббилоламин, он чизеро, ки Худои меҳрубон мегӯяд, он чизеро, ки паямбари нозанини ӯ мегӯяд, мо бар болои чашмҳомон қабул дорем. Шумо гӯш андозен, бародарони азиз ва гиромӣ, ки Худои меҳрубон дар Қуръон Аниқтараш дар сураи Ҳадид дар ояти 22 мефармояд: мо асоба мин мусибатин фи лард вало фи анфусикум илла фи китобин мин қабли ан набрааҳа инна залика ала Аллоҳи ясир. Худованд фармуд, ки ҳар як мусибате ки бар болои шумо меояд, хоҳ, бародарои азиз, қаҳтӣ меяд, хоҳ беборонӣ меояд, хоҳ тангдастӣ меояд, хоҳ, мақсад, беморӣ меояд, хоҳ дар рӯи замин меяд, Аллоҳ мегӯяд, хоҳ дар ҷонҳои шумо меояд, ҳамаи инҳо дар китобе ки номи ӯ Лавҳи Маҳфуз ҳаст, инҳо дар китоб сабт шудаанд. Яъне он чизе ки меояд, бародарони азиз ва гиромӣ, мо як чиза фаромӯш накунем, ки он беиродаи Худо намеояд ё ӯ бефармоиши Аллоҳ ҳеҷ вақт поён намеояд. Зин лиҳоз имрӯз ин мушкилотерам ки ё ин дардерам ки гӯем омадааст, ин беиҷозати Худо намешавад, беиродаи Худо намешавад. Зин лиҳоз Аллоҳи меҳрубон аз ин ҳоли ҳамаи мову шумо огаҳӣ дорад. Дар ин сурат, бародарони азиз, вақте ки ин дард аз назди худаш бошад, ин сахтӣ бо иродаи ӯ бошад, мо бояд дар баробари ин чиҳо карданмон дар коре? Мо дар баробари ин, бародарои азиз, як чиза сабр мегӯянд, сабр мегӯянд ва шукргузорӣ мегӯянд. Бародарои азиз ва гиромӣ, калимаи сабр дар Қуръон 103 бор омадааст. 103 бор, бинен, вожаи сабр дар Қуръон гӯшзад шудааст ва бисёр, гӯем, як ҷои беҳтарин ва хубтаринаш барои мо ин аст, ки Аллоҳи меҳрубон вақте мегӯяд: инналлоҳа маа собирин, ман ҳамроҳи касоне ҳастам, ки онҳо дар ин мусибату дар ин мушкилот сабра вақте интихоб мекунанд. Аллоҳ бин, дар дигар оят чӣ мегӯяд? Инналлоҳа юҳиббу собирин. Худои меҳрубон мегӯяд: ман собирҳоро дӯст медорам. Бародарои азиз ва гиромӣ, Худованд дар сураи, дар ояти дигар мегӯяд: иннама юваффа собируна аҷраҳум биғайри ҳисоб. Касоне ки дар ҳар сахтӣ ба сари онҳо меорум, вақте ки сабр мекунанд, аҷри беҳисоб метун. Яъне вақте ин мушкилот, бародарои азиз ва гиромӣ, хоҳаро, модарои азиз, вақте болои мо ки омад, дар ивази ин бояд ки мо сабр дошта бошем, мо бояд тоқат дошта бошем, мо бояд дар баробари ин беҳудагӯӣ накунем, мо дар баробари ин норозигӣ накунем, мо дар баробари ин бефаҳмӣ накунем, мо дар баробари ин ба ҳар як овозаву ба ҳар як суханҳои беҷо, хоҳаро, бародарои азиз, дода нашавем. Паямбари гиромӣ мега, вақте саҳобаҳоро дид, ҳамсӯҳбатоша дид, чӣ гуфт? Гуфт: кайфа асбаҳтум, чӣ хел, гуфт, рӯзгузарониҳотон чӣ хел аст? Гуфтанд: асбаҳна муъминина биллаҳ. Гуфтанд: ҳазрат, алҳамдулиллоҳ, аз ҳамин неъмати диндориву исломдоримон Аллоҳро шукргузорӣ мекунем, муъминем, мусалмонем. Паямбар гуфт: ва мо аломату имоникум? Гуфт: вақте шумо даъвои дин мекунед, даъвои ислом мекунед, вақте шумо Худотона, мақсад, вақте мепурсандтон, шумо мусалмонед, мегӯед: алҳамдулилло, мусалмонем. Гуфт: оё метонед аз имондориҳотон нишонаҳоша гӯед? Имондориву исломдорӣ, гуфт, нишона дорад. Нишонаи имондории шумо чи аст? Бародарои азиз, онҳо чӣ гуфтанд? Гуфтанд: насбиру алалбало, нашкуру аларрахо, нарзо билқазо. Гуфтанд: ҳазрат, вақте боломон чӣ сахтие бияд, сабр мекунем. Ду, ҳар гоҳе ки Худо як шароити хуб агар фароҳам овард, дар ӯ шукргузорӣ мекунем. Ва нарзо билқазо, чизе дар тақдирмон бошад, дар ӯ розӣ. Паямбари гиромӣ чӣ гуфт? Антум муъминуна ҳаққо. Гуфт ҳақиқатан шумо муъминҳои комил ҳастед. Зин лиҳоз хоҳарҳо ва модарҳо, мо агар аз зумраи муъминҳои комил шудани агар бошем, мо бояд дар ин лаҳза, гуфти паямбари нозанин, бояд сабр дошта бошем, бояд шукргузорӣ кунем, бояд ба ҳар як ҳангомаҳо ҳаст инҷода, ҳар хел овозаҳои дурӯғ аст. Имрӯз мебинед чӣ суханҳоеро бисёр бародарои азиз ба ин чизҳо дода нашавед. Алалхусус ҳамин бисёртар ҳамин шабакаҳоро мебинӣ, ҳар як дурӯғҳо, ҳар як мақсад суханҳои беасос дар расонаҳошон мисол гуфта мегзаранд, ки мардуми мо бисёрш ба онҳо додан, хиёли онҳо ки ҳамин расонаҳо ҳама шакли дига ҳақиқат дорад. На, бародарои азиз, ҳақиқат фақат сухани Аллоҳ аст, ҳақиқат сухани пайғамбари нозанин аст, ки мо мисол дар инҳо ҳақиқат дар инҷа аст. Ҳақиқата аз ӯ шабакаҳову аз ӯ мақсад каналҳову аз ӯ гуфтаҳое ки мисол бисёршон яқин аст ки онҳо ғараз доранд, онҳо бадбин ҳастанд. Дар ин хел ҳолат бародарои азиз ва гиромӣ, инсон бояд ҳангома накунад. Инсон бояд ки ҳар як гуна мақсад мардума дар таҳлукаву дар тарс наандозад. Паямбари гиромӣ вақте бемора хабаргирӣ мерафт, медонист ки вай ҳалок мешавад, лекин чӣ мегуфт? Мегуфт аз Худо умед аст ки иншоаллоҳ ту шифо меёбӣ. Яъне дар ин лаҳзаҳо мо бояд дилбардорӣ кунем, дар ин лаҳзаҳо бояд дар қавати якдигар бисем, дар ин лаҳзаҳо дасти якдигарро бигирем. Ин рӯзҳо бародарои азиз ва гиромӣ ҳамин рӯзҳо ҳаст. Дар як овозаҳо, дар ҳар як ҳангомаҳо моҳо бояд бародарои азиз дода нашавем. Ман як қиссае меорам, баъдан Худо хоҳад бо ҳамин сухан ман анҷом метум. Мегӯяд қиссае ҳаст ба номи ҳазрати Мусо ва кишоварз. Мегӯяд боре ҳазрати Мусо ба Аллоҳи меҳрубон муроҷиат кард: Худоё, дори бандаеро ки дӯсташ бидорӣ, дори бандаеро ки дар пеши ту маҳбубият дошта бошад. Аллоҳи меҳрубон ба ҳазрати Мусо ишора кард ки ба фалон саҳро меравӣ, дар он ҷо як кишоварзе аст, ан ҳамон кишоварз маҳбуби ман аст, ан ҳамон кишоварз нафаре аст ки ман ӯро дӯст медорам. Ҳазрати Мусо мега вақте ба он водӣ омад, кишоварза дид беле дар дасташ замин мегардонад. Баъдан ҳамин замон мега ҳазрати Ҷабраил нозил шуду гуфт: Мусо, ан ҳамон бандаеро ки Аллоҳ мегӯяд дӯсташ медорам, маҳбубият дорад дар пеши ман, қимат дорад, қадр дорад, ана ҳамин бандае ҳаст ки имрӯз бел дар дасташу замин мегардонад ва кишоварзӣ мекунад, деҳқонӣ мекунад. Ҳазрати Мусо гуфт: ин аз кадом ҷиҳат ин мартабаву мақому маҳбубията пайдо кард? Мегӯяд Ҷабраил гуфт ки алҳол гуфт як даме сабр кун, ҳозир Аллоҳи меҳрубон бар болош як офате меорад, бубин ки дар баробари ҳамон бало ин бандаи Худо чӣ аксул-амал нишон медиҳад. Як замоне мегӯяд сабр кардан ки ин марди кишоварз, ин марде ки бел мезад, белша дар замин монду дар ҷош нишаст ва дар муноҷот даромад. Гуфт: Худоё, то имрӯз ду чашми бином дода будӣ ва биногӣ ман дӯст медоштум. Имрӯз ки акӯи ду чашма нобино кардӣ, ки дигар ман пешма намебинам, яъне дар замоне Худо биноиша гирифт. Гуфт дигар чашмом намебина, модоми биноимам ки дӯст медоштум, ҳамин нобино шудан ман дӯст медорам, зеро ки ту дӯст доштӣ ки як замоне бино будум, имрӯз нобино бошум, ҳаминро дӯст медорам. Ҳазрати Мусо мега наздаш омад, фаҳмид ки ин банда дар мақоми ризо истодагие. Яъне бародаро, вақте инсон дар баробари мусибате ки Худованд болош меорад, вақте ризогиша эълон мекунад ки Худоё, то дирӯза сиҳат будем, саломат будем, осуда будем, имрӯз ки ҳамун сиҳатӣ рафт, имрӯз ки ҳамун осудагӣ рафт, Имрӯз ки ранҷ омад, дар инашам Худои меҳрубон розием. Чизе ки ту мехоҳӣ, мо дар ҳамун розием. Ин банда ҳам ҳамун сухана гуфт. Ира мақоми ризоят мегӯянд. Ҳазрати Мусо гуфт, бандаи Худо гуфт, ман паямбар ҳастум, ман ҳазрати Мусо ҳастум. Агар хоҳӣ дуо мекунам, дуои паямбаро иҷобат мешаванд. Худованд бо ҳамун биное ки доштӣ бо барои ту атош кунад. Мегаи банда гуфт ки ҳазрати Мусо гуфт, он чизеро ки Худованд барои ман дӯст дошт, он чизеро ки Худои меҳрубон барои ман эб дид, ман дӯст намедорам он чизеро ки худам дӯст бидорам. Яъне ман ризо ҳастам дар он чизе ки Аллоҳи ман ризо ҳаст. Бародарои азиз ва гиромӣ, имрӯзам айнан мо дар он чизе ки Аллоҳи меҳрубон ризо ҳаст, дар он чизе ки Худои меҳрубон бар болои мо, ки чӣ гуна дар ояти Қуръон ки оли ман замина наофарида, инсона наофарида, мусибатро наофарида, аллакай ин рӯзҳову ин соатҳоро ман дар китоби лавҳи маҳфуз сабт карда будум, ки ин рӯзҳоро шумо бояд ки бубинед. Аллоҳ ки дар ин розӣ бошад, мо ҳам бояд розигимона тием. Бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон, дар ахир аз Худои меҳрубон хоҳоним ҳастам ки Худованд мову шуморо сабр тиҳад, Худованд мову шуморо аз неъмати шукргузориш насиб гардонад. Шумо медонед ки ҳазрати Аюб вақте бемор шуд, бинед чӣ қадар солҳои дарозе бемор шуд. Оли ман дар бораи сабр иншоаллоҳ барои шумо як мавзӯи хос мекунам, ки дар бораи ин қиссаҳое ки ҳазрати Юнусу ҳазрати Аюбу инҳо чӣ ранҷҳо кашиданд. Вай дар Қуръон дар сураи Анбиё ояти 83 чӣ гуфт? Ва Аюба из нада раббаҳу анни массания зур ва анта арҳаму роҳимин. Гуфт Худоё, гуфт дар ман мушкилот омад, дар ман дард омад. Яъне мушкилоти ҳазрати Аюб, хонаҳо рафтанд, маблағош рафтанд, фарзандош рафтанд, занҳо рафтанд, тани сиҳаташ рафт. Лекин дар ин ҳангомаҳову дар ин таҳлука наафтид, балки гуфт ту арҳамурроҳимин ҳастӣ, иншоаллоҳ ту ғами бандара мехӯрӣ. Худои меҳрубон гуфт мара аз ин ҳолатат халос гардон. Имрӯз вазифаи мо ҳам дуо кардан аст, вазифаи мо ҳам аз Аллоҳи меҳрубон хоҳиш кардан аст, ки Худованд моро аз ин мушкилоташ раҳо тиҳад. Худои меҳрубон ҳаматона аз беморӣ наҷот тиҳаву Худованд шуморо ҳеҷ вақт беморам накунаву алахусус ҷамии бародарони мо чӣ дар даруну чӣ дар хориҷу дар ҳар ҷое ки бошен, Худо ҳамеша дар паноҳи раҳмату исматаш нигаҳбонтон бошаду. Ва имрӯзҳо ки рӯзи дастгирӣ ҳаст, имрӯзҳо рӯзи дуои нек ҳаст, бародарои азиз, аз инҳо мо шумо истифода барем, зеро аз Худо умед аст ки ин рӯзҳо ҳам мегзарад, вале кирдорҳои неки мо шумо, суханҳои неки мо шумо иншоаллоҳ боқӣ мемонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.